Зафар Мамаҷонов беш аз 5 сол мешавад ки ба рассомӣ машғул аст. Вай бештар ба тасвири расмҳои қадима ва нақшу нигори замони шӯравӣ майлу рағбат дорад. ҳоло намунаи зиёди табақи сафолиро ки бештар мардуми мо барои хӯрокҳои миллӣ истифода мекунанд, нақшу нигор мекунад. Вай мегӯяд барои ороиши як табақи сафол наздики 3 соат вақт сарф мешавад. маҳсулоти хумро бошад аз шаҳри Исфара дастрас мекунад. бино ба гуфти қаҳрамони гузориши мо, харидорони ин намуди табақ бештар сайёҳони хориҷӣ ва меҳмонону сокинони шаҳру навоҳии дурдастӣ вилоят мебошанд. бисёртар харидорон аз халқи худомо бисёр мегиранд барои тӯҳфа барои давлати Русия. хориҷиҳо мебиён, мебинанд санъати моя, дида қоил мешаванд корҳои дастие, дида бисёртар русҳо мебиён, аз тамоми дунё мебиён. Зафар Мамаҷонов дар як кунҷи осорхонаи таърихии вилояти Суғд гӯшаеро бо номи Армуғонҳо таъсис дода, дар ин ҷо тамоми лавозимоту ашёҳои қадимаи рӯзгор ва сувениру нигораҳои миллиро гирд овардааст. нақл мекунад ки сайёҳон ва сокинону меҳмонони зиёд ҳангоми ба осорхона ташриф овардан ҳатман аз ин гӯша низ дидан мекунанд. баъди тамошои нақшу нигораҳои миллӣ барои ҳадия ва ё ҳамчун хотира ба худ харидорӣ ҳам мекунанд. рассом Зафар Мамаҷонов мегӯяд ки мақсади асосии ташкили ин гӯша ҳам пеш аз ҳама муаррифии санъати тоҷик ба хориҷиён маҳсуб мешавад. мақсад дар ин ҷо аст ки санъати баланди халқи тоҷика дар тамоми дунё муаррифӣ кардан. мақсади асосии мо ва он чие ки ҳозир мо бо дастӣ кор мекунем, ҳамаашро ман ба харидорон ҳатто ҳам нишон медиҳам. баъзе ҳастанд ки ҳамин вақте ки иҷроиши корамро кор карда мешинам, мебинанд мизоҷон харидорон ва дида онҳо барои худ яъне ки заказан мекунанд ки дар мобайнаш мисол оилаи худам, падарам, модарамро ба ман карда темегӯянд, ин таврам кор карда истодаем. ҳангоми наворгирии гурӯҳи кори диққати моро гӯшаи ҷуздонҳои миллӣ низ ба худ ҷалб кард. дар ин ҷо намунаи зиёди ҷуздонҳои қадима бо ороиш ва нақшу нигори миллӣ гирд оварда шудааст ки андозаи онҳо ҳархела мебошад, яъне аз калонсолон сар карда ҳатто барои кӯдакон низ ҷуздонҳои миллиро пайдо кардан мумкин аст. таъкид гардид ки танҳо давоми 3 моҳи соли ҷорӣ сайёҳони зиёд асосан аз давлатҳои Аврупову Амрико ва Федератсияи Русия ба гӯшаи Армуғонҳо ташриф оварданд. бино ба гуфти масъулин, диққати бештари сайёҳонро дар ин ҷо ашёву лавозимоти қадима ки дасти нақшунигори миллӣ шудааст ба худ ҷалб мекунад. нақши анор, ин анор маънош ҳамин ки аз қадим омдаги ина, яъне ки он нияте ки вақте ки анора мекафонем маънош серфарзандӣ мебошад, оилае мефаҳмонад. инам нақши қадима мебошад. қаҳрамони гузориши мо Зафар Мамаҷонов то фурсати наворгирии гурӯҳи корӣ нақшу нигори як табақи сафолиро пурра ба анҷом расонид. вай дар ин табақ расмеро тасвир намуд ки ба давраи пеш аз инқилоб асри 20 рост меояд. ороиши табақ ҳам вобаста ба ин давра омода шуд. ин кор ба анҷом расид, тамом шуд. дар ин ҷо расми панҷшанбеи таъсиршудагӣ ин ҷоанда тоҷироҳ ҳаст. дар ин ҷо масҷиди шайх Маслиддин ва манораи ки аз қадим омдагӣ дар Хуҷанд ҷойгир аст, ҳаминро тасвир кардагӣ. дар ин ҷо маълум ки савдогарон бо савдо овора мебошанд. дар қафояш бошад бо рангҳои кабуд, осмонӣ, софро нишон додагӣ ва асаби он ки Тоҷикистон кӯҳ ба бой, дар қафояш кӯҳ ҳам тасвир карда шудааст. рассом Зафар Мамаҷонов нақша дорад ки дар оянда боз ҳам ҳудуди гӯшаи Армуғонҳоро васеъ карда дар мавзеъҳои дигари шаҳри Хуҷанд низ ин гуна нуқтаҳоро таъсис диҳад, зеро сол аз сол таваҷҷӯҳи сокинону меҳмонон ба лавозимоти қадимаву нақшу нигори миллӣ зиёд шуда истодааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.